яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин мутобиқ гардонидани роҳҳо ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои мошингард мебошад. таъмиру азнавсозии роҳҳои мошингарди ҳудуди шаҳри Душанбе давоми чанд соли охир шароити равоо ва ҳаракати воситаҳои нақлиётро беҳтару бехатар намуд. дар раманди корҳои бунёдӣ дар пойтахт барои убури пиёдагардон аз сатҳи роҳ низ чораҳои лозимӣ андешида шуда, гузаргоҳҳои пиёдагардии зеризаминӣ ва рӯи заминӣ бо таъминоти тамоми шароити муосир, навсозӣ ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. гузаргоҳҳои пиёдагардии зеризаминӣ дар иншооти чорсӯи сесатҳа ва як гузаргоҳи зеризаминӣ дар маҳаллаи Зарнисор бо фарҳам овардани шароити мусоид барои тамоми табақаҳои аҳолӣ, аз ҷумла барои ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ, беморону барҷомондагон ва модару кӯдакон бунёд шуд, ки дорои лифтҳои муосир мебошад. ин бори аввал аст, ки дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе гузаргоҳҳои зеризаминӣ бо ба инобат гирифтани ҷойгузории лифт бунёд гардид. дар идомаи татбиқи марҳилаи дуюми лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон, роҳи автомобилгарди сесатҳа аз роҳи ҳалқавии маҳаллаи Қарияи Боло то дарвозаи ғарбии пойтахт баъд аз 2 соли аз навсозӣ рӯзи 10 июли соли 2020 пурра мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. инак баъд аз чанд муддати истифодабарӣ аз ин роҳ мо бо чашми сар ҳолатҳои таассуф ва ташвишоварро зиёд мебинем. тавре мушоҳида кардем, қисми зиёди иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳангоми гузаштан аз сатҳи роҳҳои мошингард қоидаҳои пиёдагардиро риоя намекунанд. ба суоли он ки чаро шумо роҳро аз ҷои номуайян гузаштед, пиёдагардон посух доданд, ки вақт надорем. шумо аз ҷои номуайян гузаштед? илтимос дер карда истодам. барои чӣ роҳ аз ҷои номуайян гузариш мед? جای ягон ҷои муайян нест ҷода. роҳи зерзаминӣ дорем ӯ. охо та бигардим бо инҷа дум. қоида ҳаракати роҳ вайрон кардед, нисбати ронандаҳо беҳурматӣ кардед. Таб нест. ҳамаи мо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳастем. ҷони худтон аз ин хатар мегузоред. барои мо шумо эстакада бунёд кардан, роҳҳои зеризаминӣ бунёд кардан. бахши шиш гардем. шумо ҳар вақт ҳамхел мегузаред. не тамирам. ҳам ба андешаи шумо ҳамчун як сокини пойтахт, ҳамчун як шаҳрванд ба ҳамин рӯи роҳ гузаштан, ба ҷои муайян гузаштан. медонам ки хато кардем. хай манам бо ин тараф ҳозир 4-8 қатори дига ҳаракати нақлиёт аст. чиқа мегузаред шумо? бия ҳалай. ҳатман бояд ба зери заминӣ бояд гузарану. дар ин раҳ моро ина рафтеса мазалак чӣ мегӯяд? бояд гуфт, имрӯз барои гузаштан аз роҳҳои мошингард дар гузаргоҳҳои пиёдагардии рӯи заминӣ ва зеризаминӣ тамоми шароит фароҳам аст. мавҷудияти чароғакҳои роҳнамо, хатҳои уфуқӣ, аломатҳои ишоратӣ ва равшаннокӣ дар гузаргоҳҳои пиёдагардӣ равои бехатари пиёдагардонро таъмин менамояд. вақт надоштани баъзе пиёдагардон агар як сабаби аз ҷойҳои номувофиқ гузаштани онҳо аз роҳ бошад, омили дигар дур будани масофаи гузаргоҳҳои зеризаминӣ будааст. Красиво, конечно, я ничего не говорю, очень так, престижно. эстакадаро бениҳоят зебову замонавӣ бунёд карданд
вале истифодабарӣ аз гузаргоҳҳои пиёдагардии зеризаминии он роҳат нест. Барои мисол дар ин ҷо як гузаргоҳи зеризаминӣ ё ин ки пули ҳавоӣ месохтанд, барои гузаштан аз роҳ хуб мешуд. Давр задан барои гузаштан танҳо аз роҳ на ба ҳама роҳат аст. Вот так вот по кругу ходить, вот так вот. Это не всем удобно. гузаргоҳҳои пиёдагардӣ дар роҳҳои мошингарди пойтахт тибқи талаботи меъёру қоидаҳои сохтмонӣ дар масофаи аз 500 то 700 метр бунёд карда мешавад ки дар ҳоли ҳозир ин муқаррарот дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди шаҳр пурра риоя мешавад. мисоли мушаххас роҳи мошингард аз маҳаллаи қарияи боло то дарвозаи ғарбии шаҳри душанбе мебошад ки дар масофаи наздики 5 километр 236 метр гузаргоҳҳои зеризаминӣ сохта шудааст. мақсади асосии сохтмони гузаргоҳҳои зеризаминӣ ин пеш аз ҳама таъмини бехатарии ҳаракати пиёдагардон мебошад, вале мутаассифона қисми зиёди сокинон ва меҳмонони пойтахт барои роҳро кӯтоҳ кардан ҳаёти худро зери хатар мегузоранд. онҳое ки барои гузаштан аз роҳи мошингард гузаргоҳҳои пиёдагардии зеризаминиро ихтиёр карданд, дар мавриди боэътимод будани истифодабарии он ҳарф мезананд. роҳҳои таги замин барои бехатарии одам сохтагӣ, албатта вақте 1 минут 2 минут барвақт бигзариму раҳа бигзарим дар кор нест ва бисёр хатарнок. майли 2 минут 3 минут 5 минут ҳам бошад дертар гузарӣ, лекин сохт саломат таги ман ҳамин раҳҳои чихел тозаи хушрӯ сохтагӣ ҳамин қати гузаштан дар кор. خب ما با بسیاری صحبت کردیم، سبب پرسیدیم، میگن وقت نداریم، راههای زیرزمینی بی‌نهایت وقت میگیرن، دور هستن. با اندیشه شما ما میبینیم که شما از این راه استفاده بردید. برای شما مشکل بود از زمین زیر زمین فرآمدن گذاشتن؟ не вақт дертарам бошад сохт саломат гузаред ба ҳазурат, тозагӣ, салқинӣ, бехатарӣ 100% ин нақста. раҳҳои мошинҳо бо суръати баланд мегзаранд, бисёр хатарнок. дилам ана михел мешад ки чихел кӯдаки майда қати дар михел раҳи хатарнок мегузаранд. агар сокинон ва меҳмонони пойтахт аз гузаргоҳҳои пиёдагардии зеризаминӣ истифода набаранд, пас андеша ин аст ки онҳо дидаву дониста ҳаёти худашонро дар рӯ ба рӯи хатар қарор додаанд. сарфаи вақт ва ба қавле кӯтоҳ кардани роҳ ба хотири бо пиёдаравӣ камтар аз роҳи автомобилгард гузаштан ҳолати зери чархи мошин мондани моро зиёд мекунад. базеби ра бинем, ин аҷоибот ра бинем. Шукона кандакор айтинҷи амони шахсан аз ҷаноби оли миннатдорӣ беҳад зиёд хамона баён мекунем. имрӯз ҷаноби оли сохтестанд, мо миннатдорем. خب استفاده برش خیلی من شما چه شهران استفاده بردید؟ استفاده برش عجیبот ягон ҷои гап нест. Миннатдорем ватанмон, марказмон, пойтахтмон обод шуда, гулгулшикфон шуда. сабр кандакор 30 минут 30 секунд пас ма зиёдтар пас ҳайвон мерасем. лекин кафолати нест ки амро ягон мошин ба ягон садама гирифтор нашавад. кӯпрукҳои навкшо доштан мошинҳо бисёр мегарданд, инчунин бо суръати баланд. вақте ки мо бо роҳи амон пеш мошингузар мегузарем ба зиндагии мо албатта хатар дорад. инчунин роҳҳои зерзаминӣ беҳад ба мо бехатар аст. ҳар вақте ки ман аз хона мебараям, албатта падару модарам мегӯям ки ҳама вақт аз роҳҳои зеризаминӣ гузартон ки ягон хатар нашавад. барои зиндагии мо роҳҳои зерзаминиро бунёд кардан, албатта аз ҳамин роҳҳои зерзаминӣ ва инчунин гузаргоҳҳо истифода барам. дар мавзеи чорроҳаи сесатҳаи маҳаллаи қарияи боло ва маҳаллаи 82-ими пойтахт аксари сокинон ва меҳмонони душанбешаҳр ҳангоми гузаштан аз роҳ дар баробари ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт халал расонидан ҳамзамон вазъияти хавфнокро ба вуҷуд меоранду сабабгори рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт мегарданд.
дар ин робита духтурони бахши осебшиносии маркази миллии тиббии шифобахш мегӯянд бистарӣ шудани роҳгузарон дар беморхона кам шудааст, аммо ин ҳолат на ба он маъност ки иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ риояи ҳатмии талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар кунанд. инқадар дар гирду атроф роҳҳо дар сатҳи муосир соз карда шудаанд, роҳгузарҳои зерзаминӣ сохта шудаанд, аммо бисёр шаҳрвандон онро риоя намекунанд. Ва як сабабҳои дигар ин аст ки риоя накардани чаровакҳои роҳнмо мебошад, ки шаҳрвандон онро низ бисёр вақт риоя намекунанд, ки боиси садамаҳои нақлиётӣ мегардад ва аксар мавридҳо ба маҷрӯҳшавӣ ё ин ки ба фавти ҳамин беморон оварда мерасонад. Баъд аз он ки онҳо ба худ меоянд, баъде ки аз он ҷорӣ мегзарем, аксаран он беморҳо ҳамашон изҳори пушаймонӣ мекунанд, зеро ки худро гунаҳгор мешуморанд. Аслан сабаби ҳамон гунаҳгоришон ки худашон қоил мешаванд ки тартиботи қоидаҳоро риоя накарданд. духтурон дар ҳоле аз камшавии зери чархи мошин мондани пиёдагардон дар пойтахт ҳарф мезананд, ки мутахассисони бозрасии давлатии автомобилӣ мегӯянд ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки пиёдагардон майл ба зиёдшавӣ дорад. Дар 7 моҳи соли 2020 тибқи иттилои омории шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо гуноҳи роҳгузарон 70 садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷаи ин ҳодисаҳо 8 кас ҳалок ва 63 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. дар ин давра ҳамзамон 5 ҳолати зер кардани велосипедронон низ сабт шудааст, ки дар натиҷа 5 кас маҷрӯҳ гардид. тавре аз таҳлилҳои мутахассисони бозрасии давлатии автомобилӣ бармеояд 63% садамаҳои нақлиётӣ дар 7 моҳи соли равон дар роҳҳои мошингарди ҳудуди шаҳри Душанбе танҳо бо гуноҳи роҳгузарону пиёдагардон ба амал омадааст, ки воқеан ҷои нигаронӣ аст. дар ин замина бо мақсади коҳиш додани сатҳи садаманокӣ бо иштироки пиёдагардон ва баланд бардоштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан пиёдагардон, кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди пойтахт пайваста чорабиниҳои мақсаднок мегузаронанд. айни замон дар сатҳи дуюми чорроҳаҳои сесатҳаи шаҳри Душанбе нозирони навбатдор фаъолият доранд, ки мақсад аз роҳандозии кори онҳо дар ин мавзеъ бартараф кардани ҳолатҳои дағалона вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. чунки тибқи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ савор кардану фаровардани мусофирон, мунтазири нақлиёт шудан ва боз истодану таваққуф кардани воситаҳои нақлиёт дар зер ва ё болои кӯпрукҳо қатъиян манъ аст. корҳои назоратӣ дар атрофи эстакадаҳо баъд аз он пурзур карда шуд, ки аксари сокинону меҳмонони пойтахт ва дилхоҳ нақлиёти мусофирбар муқаррароти қоидаҳои пиёдагардӣ, ҳаракати нақлиёт дар роҳ ва фарҳангу маданияти шаҳрнишиниро сарфи назар карданд. ҳар яке мо бояд як маданияти баланд дошта бошем. Як маданият ҳамон вақт мешавад ки мо фарҳангмона бидонем, гузаштамона бидонем. ҳама корҳоро кардем, ҳама шароитҳо ҳастад. ҳамин хуб аст ки ба ҳамин роҳ гузашта равем. ҳаёти як каса дар зери хатар мемонад. бояд ҳар як кас ақл дошта бошад. ҳамин одаме ки раҳро мегузара фарзандшам ҳамеша тарбия мекунад, хонаашам ҳамеша аст. ҳамин меҳнати як одам нест, меҳнати тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон. барои ҳамин ҳар як кас бояд ақл дошта бошад, фаросат дошта. писари ӯ ҳам мумкин ки мошин дорад, хоҳари вай ҳам мошин дорад, модари вай ҳам мошин дорад. як каса ҳаётша зери чӣ мондан дар кор аст. хуб мо вақте пурсидем бисёрё мегӯянд вақт надорем, гузаргоҳҳо ки сохта шуданд вақта мегиранд, дур ҳастанд. ҳамин метавонад баҳона бошад. вақти фавт чанд қадар аст? вақти фавт чанд қадар аст? ин нафас ҳозир ҳаст ё нест? намедонам. бояд вай ақида кунад. ин ҳама аз рӯи агар камтарак дағалам шавад, камтарак бесаводӣ ҳастад. Бесаводӣ. мо бисёриашон мебинем ки як намуди зоҳириш бисёр хуб аст, хушоку ҳамаш дар намуд дар зоҳир мегӯяд ин одам боақл аст, не ки беақлона рафтор мекунад.
дар ҳоли ҳозир бо гурӯҳи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ки дар сатҳи дуюми чорроҳаҳои сесатҳа яъне ҳалқаи даврудаврӣ таваққуф намуда аз соягии пули ҳавоӣ истифода бурда ба интиқоли мусофирон машғул мешаванд ва ё роҳгузароне ки дар зери кӯпрук нақлиёти ҷамъиятиро мунтазир мешаванд корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷараён дорад. дар оянда ба шарти он ки ин талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ вайрон карда нашавад нозирони роҳ нисбати амалкарди чунин ашхос дар асоси бандҳои кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои ҷазо татбиқ мекунанд. дар ин замина мо ба ҳамсуҳбатони худ суол додем ки дар шакли ҷарима ҷазо таъин кардан нисбати вайронкунандаҳои муқаррароти тартиботи ҷамъиятӣ ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ метавонад муассир бошад. ҷарима кунанд бисёр нафс мешавад. 10 кас 20 каса ҷарима кунанд, дигараш бо риоя мекунад барои эҳтиёти худаш, барои зинда будани худашу фарзандаш. ҷарима кам дар кор нест. я бур ду бур се бур пешон гузаштан дар кора ба ҷарима ягон кор буд намешавад. ҳама ҳар хела як каса маданияти баланд якташ пасе маданияти баланд доштагӣ бемаданията буфаҳмад дар хонаҳошон дар мактабҳо. ҳар як чорае ки оиди пешгирии садамаҳо мегардад ҳамаш фоидаи худро мерасонад. ҳам ҷаримабандӣ, ҳам корҳои фаҳмондадиҳо ба воситаи мисол телевизор, радиоҳо, ба воситаи шабакаҳои интернетӣ, фаҳмондадӣ дар мактабҳо, дар донишгоҳҳо, дар муассисаҳо, дар ҳама ҷо, барои он ки ин ҳаёти ҳар яки мо шумо аз ҳамин вобастагӣ дорад. ҷарима ино роли ҳал нест. роли ҳал ҳамон аст ки роли ҳал мо дар донишкадаҳо, дар мактабҳо як ҳамон чизҳои бехатариро ба роҳ монад. мутахассисон мегӯянд то замоне ки аз хурд то бузург талаботи шаҳрнишиниро риоя накунем бехатарии мо дар роҳ таъмин намешавад. моро танҳо лозим меояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намуда аз худ рафтори намунавӣ ва фарҳангу маданияти баланди шаҳрнишинӣ нишон бидиҳем. тавсия мо ҳамин аст ки ононе ки хусусан ба шаҳр ворид мешаванд ё ононе ки кӯдаконро ба дарс мебаранд ҳатман назорати фарзандонро кунанд. ҳатман дар хона корҳои фармондадиҳӣ оиди гузаштани роҳҳои нақлиётӣ, оиди истифодабарии телефон, оиди роҳҳои зерзаминӣ, оиди чарвакҳо, ҳама инро хуб ки ба хурдо фаҳмода диҳанд ва ҳамеша зери назорати худ гиранд. роҳҳои мошингардро аз ҷойҳои муқарраршуда ва эҳтиёткорона гузаред, зеро як лаҳза шитоб метавонад шуморо аз ҳаёт маҳрум созад.